қаҳрамони бисёркаратаи Тоҷикистон дастаи футболи Истиқлоли Душанбе дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои Конфедератсияи футболи Осиё ба шикасти дуюми худ дучор шуд. Рақиби навбатии шогирдони Виталий Левченко дастаи Ал-Шарҷа аз Аморати Муттаҳидаи Араб маҳсуб мешуд. Чун бозии аввал Истиқлол рақобатро хуб оғоз кард, новаста аз он ки рақиб дар ҳуҷум низ фаъол буда ҳамлаҳои хатарнокро созмон медод, вале дар ибтидо қисмати муҳофизати дастаи Истиқлол хуб кор кард ва нагузошт то рақиб мақсади худро амалӣ гардонад. Барзамиин дар дақиқаи 27-уми рақобат як ҳуҷуми зеборо Шервонӣ Мабадшоев бо ҳамроҳии ҳамдастааш Эрика Бакума созмон дод, ки онро капитани Истиқлол Манучер Ҷалилов ба гол табдил дод. Ҳамлавари таҷрибадори тими миллии кишвар аз ин имконияти голзанӣ самаранок истифода намуда ҳисобро боз намуд ва дастаашро ба пеш баровард. Дар қисмати аввали нерӯсанҷӣ Шарҷа якчанд имкониятҳои голзаниро барои баробар кардани ҳисоб созмон дод, аммо маҳорати хуби дарвозабон Рустам Ятимов дар ҳолатҳои дигар бозии дастаҷамъонаи муҳофизатгарон ба ин кор монеъ шуд. Ҳамин тавр Истиқлол дар баробари Шарҷа қисмати аввали нерӯсанҷиро бо бартарии як гол ҷамъ баст намуд. Дар нимаи дуюми рақобат футболбозони бошгоҳи Аморати Муттаҳидаи Араб дар хатти ҳуҷум боз ҳам фаъолтар шуданду барои рахна кардани дарвозаи Рустам Ятимов талош мекарданд. Ҳамин буд ки зарбаи футболбози бразилии дастаи Шарҷа Кайо Лукас Фернандес берун аз ҷаримагоҳ боис ба баробар шудани ҳисоб гардид. Бояд гуфт ки дар ин ҳолат баъд аз иҷрои зарба тӯб ба футболбози Истиқлол бархӯрд ва самти ҳаракаташро каме тағйир дод. Ин мушкилии дарвозабони Истиқлолро дучанд кард. Баъд аз гол сар додан гӯё бозигарони Истиқлол роҳан шикаста шуданд, ки дар назди рақиб дигар устуворона бозӣ накарданд ва маҳз аз ин фориғболии рақиб футболбозони дастаи Шарҷа истифода бурда на танҳо ҳисобро баробар карданд, балки ба пеш ҳам баромаданд. Баъд аз 3 дақиқаи голи аввал бозигари дигари бразилии дастаи Шарҷа Бернард Анисио голи ғалабаоварро ба ҳадаф расонид. Бояд гуфт ки дар ду бозии гурӯҳӣ Истиқлол аввалин шуда гол мезанад, аммо дар идомаи рақобат ҳисобро нигоҳ дошта наметавонад. Ин аввалин ғалабаи дастаи Шарҷа дар бозиҳои гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои Осиё маҳсуб мешавад. Дар бозии дигари гурӯҳи А дастаи Ал-Ҳилол, ки қаҳрамони феълии Лигаи Чемпионҳои Осиё маҳсуб мешавад, бар тими футболи Ал-Райяни Қатар бо ҳисоби 3-0 ғалаба ба даст овард. Дар дақиқаи 27-уми рақобат ҳамлагари ин тими футболи Арабистони Саудӣ Абдулло Алҳамдон голи нахустинро зада ҳисоб кушода шуд. Дар дақиқаи 49-уми нерӯсанҷӣ нимуҳофизатгари дигари дастаи Ал-Ҳилол Муҳаммад Канно ба задани голи дуюм мушарраф шуд. 3 дақиқа мондан то анҷоми вақти асосии вохӯрӣ ба нимуҳофизатгари дигари дастаи Ал-Ҳилол Носер Алдуайси имкон даст дод, ки ҳисобро 3-0 бигардонад. Дастаи Ал-Райяни Қатар низ дар муқобили қаҳрамони феълии Лигаи Чемпионҳои Осиё хуб буд. Онҳо имкон доштанд, ки ҳадди ақал ба задани як гол мушарраф бишаванд, аммо дар якчанд ҳолат иқболи варзишиашон омад накард. ҳамин тавр дастаи Ал-Ҳилол бо 2 ғалаба ва касби 6 имтиёз садрнишини гурӯҳи А гардид. Дастаҳои футболи Ал-Шарҷа ва Ал-Райян 3 имтиёзиро соҳиб шуданд. Тими футболи Истиқлол бидуни имтиёз дар зинаи 4-ум мавқеъ гирифтааст.